ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш.tj. дӯстони азиз, дар инҷо навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба саи мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем. Якум мошини фурӯшӣ аст бародарон Opel Vectra A аст ки соли бароишуш 1995 сол ки бензин газ ардаш кор мекунад. моторош прайстояги 6 литр, коробкаш механикай, сайстери мошин мегад, ранги вагония мошин мегад, бениҳоят тоза. мошин хеле дасти як одам нагашта каса, ягон расход надорад. 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 4 та балон нав аст, 4 та калпак, салон бениҳоят тоза, мотор беҳтарин, ягон камбудӣ надорад. Opel Vectra A 95 сол, сайстени вагония мегад, бе расход, бе ягон камбудӣ, такси гаштагӣ нестай. хоб сирошна мегад мефурӯшад бо нархи 30,000 сомонӣ аст ки бо арзон муомила мешавад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. 95 сол Opel Vectra бе расход 30,000 сомонӣ бо арзонтар мешавад. номерои телефоншон дар поён навистагӣ аст. кадоми шумо ки мехоҳед мошин дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ қарор дорад, рафта аз пеш бинед ва муомила карда ба шумо метиҳанд. хоб шумо дам агар ҳамхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира ягон чиз барои фурӯхтан ҳамхали дошта бошед, метавонед ки сурат маълумот ҳамаша нависта ва суратша гирифта дар номери WhatsApp имо рой кунед. мо дар видеои оянда фурӯш рекламаш мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон Opel Duty сотка аст ки объёмни соли бароишуш 1999 сол ки суди фурӯш мегад, бензини холӣ аст. объём мотор 616 клапана, коробкаш механика, сайстани мошин мегад, нахаду, 4 та балон мегад, пачка, 4 та диска дорад, центразамок, электропакет, кондитсионерам даже дорад. раднои краска ҳамхали алюмини света, мошин мегад бениҳоят тоза, ягон камбудӣ надорад, ҳама ҷош кор мекунад, ягон расход намекунад. мега мошина сирошна сум дар кора мефурӯшад, мега бо нархи 40,000 сомонӣ бо арзон муомила дорад. муомилаи хубаш мега дар назди капоти мошин мега омада бинен, арзон карда мешем. ягон расход дорад, электропакет, центразамок, кондитсионер, балонав ҳамаш кор мекунад. ин мошин бошад дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. номероша номерои TCL аст бародарон. кадоми шумо ки мехоҳед аз ҳамин рақамот дигар маълумотои пурраша гирем, бо қайдтон муомила мекунад, марҳамат занг занед. аз шумо хоҳиш мемонад ки я лайк бепула гузоред ва агар имконат бошад ҳамин силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизе дорем ки ҳам силкаша падиса кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. саи мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон Hyundai Starex ки газ ката. Hyundai Starex яъне ки мошини мусофиркаш, соли бароишаш 2000 сол ки суди фурӯш газа, объём мотор 3 литр, коробка механика, мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 та балон мегад, қариб ки нав аст, 80%, 4 диска, электропакет, раднои краска ҳам мехел, не ки нашод, ҳуҷҷат ва танировкаша ягон чи нагуфтиянд. Hyundai Starex мегад бе расхода, бе камбудия мегад, яъне газ ката. будан дар комментария бародароне ки хоҳиш карданд ки Starex-ҳои газ кати бонед, састианиҳои зуруш бо таъинболи газ кати. нархша мегад 43 та гуфтасем, бо одамони харидор боша муомилаи арзон карда метиҳед. мегад соҳиб шуд. ин мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. бародарон ин аз закази шуморо мемонда ҳастем. кадоми шумо инам хали Starex газ заказ карда ина ба шумо вариантҳои хуб аст. хай қайтшон бо савдо мекунед. мошин дар территорияи Душанбе пойтахт, номерои телефоншон мегафон аст. марҳамат, дигар маълумот чагирен. ягон мошини хар бошад, агар шумо танҳо дар наги ями видео таги нами комментария бинависед ки чӣ хел мошино мехоҳед, кадом марка ба шумо дар кора, мо албатта мошинои гуфтагии шуморо ҷудо карда пешкаш мекунем. фақат шумо сабр кунед, дастгирира фаромӯш накунед. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон Toyota Camry аст ки соли бароишаш 2007 сол ки бензин газ ардаш кор мекунад, моторош 2.4 литр, коробкаш автомат, сайстери мошин мегад, нахаду, ҳолати беҳтарин да. не ки нагуфтиянд ки дубайския, американския ё ки японка, нагуфта, инаша аниқ карда мегирен.
мошин мегӯяд 4 та диска, 4 та балони нав аста, электропакет, кондитсионер, номеру транзит ҳамаш 100%. Нашод, ҳуҷҷат ва тонировкаи мошине ки рости гап ягон маълумот нестай. Дига ҳама ҷош мегӯяд 100% камбудӣ надора мегӯяд. Монитор, задни камера ҳама чизошон кор мекунад. Яъне салоншам кожния ҳамаш 100%. нархи мошина мега 79500 сомонӣ гуфтесем. Бо арзон мешавад 2007 сол 79500 сомонӣ. Бадонади Toyota Camry. Ин мошин дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад. Одамоне ки мегӯянд намехара ради интерес мега занг назананд. То қас сум дар кора мега алиш палиш намешавад. мошинхарои аниқ мегӯяд омада аз пеш бинен ҳамин шаҳри Хуҷанда мега сентада қарор дорад. номерошо номерои павилион аст. кадоми шумо агар хайдонӣ бошен мошинчаи арзон аст. айза дига арзон намеёбен. метавонед ки одамони харидор маълумотои бештарша гирен. танҳо одамони харидор. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Mercedes-Benz C-класса ки сечкаи простои соли барои 6 1994 соле ки сӯзишвориш дизеле абъём моторош 1.8 литра коробкаш механикае саистани мошина ҳолати хуб дай 4 та электропакет 4 та калпакои худаш аст ва 4 балони сирени дорад. мошина мега нахадо аст хай ҳолати на зури зур на без ҳолати миёна мошина мегад ҳолати корида мегири ҳай мекунӣ корта пеш мебарӣ. нархи мошин бардон арзона каста ки 25000 сомонӣ аст бо ягон сум дига муомила мекунанд. ин мошин бошад қарор дорад дар шаҳри бохтар шаҳри Қурғонтепа. ба кадоми шумо агар маъқул боша харидори конкретна бошен ина рақамо мегафоншо нависакаста аз ҳамин рақамо бештар маълумотша гирен. одамони харидор мега одамоне ки намехаранд нороҳат накунанд барои ки соҳиби мошин ҳамехел гуфтиам бардон азиз. хоб шумо дам агар ҳамхали мошинои фурӯшии хона замин квартира ягон техника барои фурӯхтан агар дошта бошен ин ҳамхел адресша нависта суратоша маълумотоша нархша номерото намаша нависта рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. лайкора гузорем ва силикаи навори моро подписаш кунем. мошини фурӯшӣ аст баъдон Toyota Corolla аст ки соли барои 6 2007 соле ки сӯзишвориш бензини холӣ аст. моторош эконом мега 1 литра беҳад мегад кам расхода коробкаш автомат аст. саистани мошин мегад нахаду. мошин баъдро мега кам гаштагааст яъне ки мошин мега бениҳоят кам гаштагааст ҳам гуфтаи соҳибшон мегад яъне ки расход надорад. электропакет кондитсионер 4 диска ва 4 балонаи қариб ки навам дорад. мошинам хеле радной краска яъне ки нагуфтиянд ки инашам дубайския яки ягон сол европа як ҷой инаша нагуфтиянд. хоб мошинам мега мефурӯшанд бо нархи 68000 сомонӣ бардон азиз бо арзонам мешавад. ин мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. 68000 сомонӣ 2007 сол нахаду бензини холӣ аст. моторош простой 1 литр. кадометон агар барадорон харидори аниқ бошед марамат дига маълумотоша аз ҳамин рақамҳои поёмода гирем. бозам такко шава лайкото нагузорем ки барои лайкото хеле сусти пач дагастай ва видеонавои моро имконат бошад ватсапа имо чизе дорен подписаш кунен чӣ мошине ки шумо мехарен дар таги видеои мо нависед мо албатта амро хонда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. кадомиш агар наёфтем дар видеои оянда ждат кунен албатта меёбем нависен бе ягон малол. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ВАЗ 2101 советский аст ки соли барои 6 1980 сол баъдро 1980 сол бензин газ ҳаст мега не ки ҷои бензин газаш ба фикрам вайрон мега тоқа газаш кор мекунад хайбо аникада мегирен. моторош мегад бе ниҳоят простой экономи 1 литра коробкаш механика ҳолати мошин мега ҳолати хуб дай 4 та диска 4 та балонаи 80% ва инам хеле сайста инам хеле краска ҳамаш кор мекунад мега соҳибшон срочно мефурӯшем. будам баъдоне ки ҳам хеле хоҳиш кардам ки арзонаша ёфта монем ина мондем дӯстони азиз ки нархи мошин мегад 5000 сомонӣ аст. ай назди капоти мошин бо ягон сум арзон мекунанд. ба телефон мегад арзон када намонад мегад омада аз пеш бинен арзон мешавад. ин мошин дар ноҳияи ҷабор расулфи шаҳри Хуҷанд қарор дорад. ноҳияи ҷабор расулфи территорияи шаҳри Хуҷанд мешавад 5000 сомонӣ ки нархаш арзона кайд. кадоми шумо ки мехоҳед номерои вавилоншо нависта аст аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гирен ва навори моро подписа кунен лайкора гузорен. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои 6 1995 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад моторош 1.8 литр коробка механика сайстаи мошин мегад беҳтарин гази евро 4 тонировкаш 1 соли дига аст 4 та диска ва 4 та балонаи нав дорад.
танировка 1 соли дига мегад сирок, газ еврочор, 4 диска, ҳамин хел серебристи свет, электропакет ҳамаш кор мекунад. хоб дӯстон азиз, тоқа суми холи дар акро мегад срочно мефурӯшад бо нархи 37000 сомонӣ бо арзон мешавад. мошинхарои аниқ мегад аз пеш омада бинен, ягон сум муомила мекунем. рақамо мегафоншон аст ва рақамо вавилоншон, дар рақамо вавилоншон WhatsApp пайваст доранд. одамоне ки мехаред марҳамат тамод, одамоне ки намехаред ради интерес мегад нороҳат накунед. тоқа сум гуфтанд, алиша нагуфтанд. ин мошин дар шаҳри бохта, шаҳри қорғонтепа қарор дорад. марҳамат одамони мехаридагӣ тамос гиред. шумо дам агар ҳамхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира ягон чи барои фурӯхтан агар ҳамхел дошта бошед, сурат, маълумот, адрес ҳамаша партон дар WhatsApp имои мо рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон Opel Zafira ҳастае ки соли бароишаш 2001 солае ки бензин газ зардаш кор мекунад. моторош мегад 1.8 мошине мегад, коробкаш механикае, сайзтани мошин мегад находу. мошин мегад срочно камтар як мушкиле дорад мегад, ба ҳамин хотир мегад мефурӯшем мошини дастии хумонае, камтар мегад проблема мушкиле дорем, ба ҳамин хотир срочно сум дар кора мефурӯшем. мошин 4 та электропакет, хобинам хали радной краска, 4 калпак ва 4 та балонаи ҳамин хел сайзтани хуб 60-70% дорад. мошин находа мегад, ягон камбудиша нафтиян, тоқа суми холӣ. нархи мошин мегад 43000 сомонӣ аст бародарон, бо арзон мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе пойтахт. Opel Zafira 2001 сол бензин газ ҳамаш кор мекунад. кадоми шумо ки харидори аниқ бошед, рақамои мегафоншон навистага аст, аз ҳамин рақамои поёнбода метавонед дигар маълумотша гиред. тоқа вариантои сума мегад алиш палиш намешавад. марҳамат одамони харидор тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон Opel Vectra A ҳастае ки светои вишнови, светои олучагӣ, соли бароишаш 1994 солае ки бензин газ зардаш кор мекунад. моторош 1.8 литрае, коробкаш механикае, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. инаи мошин баъд инам хел чӣ хеле ки дар сурат агар бези ба бошад, не ки мошин мегад ҳолати находа мегад заводид мешавад, ҳолати корида мегад соҳибшон. мошин мегад находа, не ки нархш арзон аст, хай мошин ҳолати миёна, не ки находа мегад соҳибшон. нархи мошин мегад 7000 сомонӣ аст, бо ягон сум мегад арзон ҳам мешавад. ин мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Роғун, ноҳияи Роғун, 7000 сомонӣ Opel Vectra 94 солае. мошина гирен агар як краскаш кунед, исосия тоза кунед, мошинча мешавад тоза, яъне камтар як косметический коршо мекунед, дигар находу мешавад. кадоми шумо ки мехаред рақамои TCL-шо навистага аст, аз ҳамин рақамо дигар маълумотша гиред. агар мошини савдо нашуда бошад, метавонед ки шумо савдо карда гиред. 7000 сомонӣ ки аинда дигар мошини арзон намешавад. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш дорем ки лайкора гузорен, я лайк бепула занед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизе дорем ки падилсаш кунем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон Opel Astra J ҳастае ки соли бароишаш 1999 солае ки бензин газ зардаш кор мекунад. моторош простой 1.6 литрае, коробкаш механикае, сайзтани мошин мегад находу. свети серебристи, 4 та диска, 4 та балони 80%, мошин мегад находу, ҳамаҷош кор мекунад. срочно аз сум дар кора мегад, бо нархи арзон мефурӯшем. Opel Astra J 99 сол бензин газ ҳамаш кор мекунад. нархи мошин бадон 33000 сомонӣ ҳастае ки бо арзона мешавад. чӣ хеле ки дар сурат хито дидест, инам хеле сайзтания находа мегад, савдо ҳам дорад. ягон камбудӣ дорад надорад, инаша нагуфтиян. барои ҳамин як бори дигар кадомитон мехаред аз сӯҳбашон пурсида мегиред. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик, 33000 сомонӣ аст. номери вавилоншон дар поёни видео навистага аст. аз ҳамин рақамо дигар маълумоти пураша занг зада гиред. бозам агар такрор шавад, шумо дам агар ҳамхали мошини фурӯшӣ хона, замин бошад барои фурӯхтан, сурат, маълумот, адрес, рақамотро нависта роӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. хоб, ин буд 12 та мошинаи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.